ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 30/06/2026 сол 10 хонаи арзон, 10 хонае ки комментария карден, хонаҳое ки пурсиден, хонае ки хоҳиш карден, мақсад хонаҳое ки шумо талаб дорен навор кардем. Бачаҳо ҳаракат кардем, арзонша навор кардему пешниҳодтон кардесем. То охир бо диққат тамошо кунед. ман хонаҳоро қабул мекунам, ҷамъ гир мекунам, монтаж мекунам, ҷобаҷо мекунам дар ҳамаи сайтҳои интернете ки мисол мардум барои харид кардани хона тамошо мекуна мегзорам. баъдан бо WhatsApp мегзорам барои қабули реклама. роӣ кинен чизе ҳастай, мо навор карда пешниҳодтон бикунем. ҳамин видео да лайк монен, дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунен. ман навора шурӯъ мекунам дӯстон, то охир тамошо кунен. оиди ҳар як хона маълумоти пурра метам. бачаҳо гӯш кунед навора. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудаги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзиш 170 000 сомонӣ. дар умум 3 сотиқ замин дорад дӯстон. 3 сотиқ замин, як дар хона. ин хона дар ки ҷо ҳай? дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, яъне ки дар Москваски қарор дорад. арзиш 170 000 сомон. қисми ҳавли стяжка, қисмиш мисол без стяжка. як хонаи хушроҳак кардагӣ бо калидор. ремонто миёна арзиш 170 бо камбеш муомила дорад. дӯстон, 3 сотиқ заминай дар ҷои обод қарор дорад. кадомитон эҳтиёҷ ба хонаи арзон дар ҳамадонӣ дорен? маълумот рақамҳои 1139 аз думи Саудо ТВ метонен муроҷиат бикунен. ҳамин хели 170-160 000 сума хона ай кадом тарафҳо дар кортонай? шумо дӯстон комментария кунед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшии имрӯзамон. арзиш 150 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, одамое ки аз тарафҳои Табашар ва Истиқлол квартираи духонагаи арзон куфтестен. духонагаи 45 квадратара ки дар ошёнаи чорум қарор дорад 150 000 мега бо муомила дорад. дӯстон, рақамҳои 0861 да метонен ки занг бизанед, боз боқимонда маълумоташа бигирен. Табошари Истиқлол, кадомитон медонед ҳамин тарафҳора? ина марҳамат, занг занед. 150 000 сомонӣ. имрӯза навори мо дӯстон хонаҳои арзон бисёрай. ман шумода мегӯм дӯстон, комментария кунен. ай кадом тарафҳо то чанд сомона хона квартира дар корай? нависен таги видеода. ҳамон нафарое ки ба арзиши маблағи шуморо хона дора роӣ мекунам, мо навор мекунем, пешниҳодтон мекунем. аз шумо интихоб, аз мо навор кардан. дӯстони азиз, дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар этажи Соколни қарор дорад. ин квартира дар ки ҷо ҳай? якхонага квартира бо ремонти хушроҳак. Соколни этаж, яъне ки дар подвал -1 да қарор дорад. дар Ленский район, фабрика Ленинград, наздикии коллеҷ. ба ҳама чизош нархи ахир шай мега. дӯстони азиз, 320 000 сум. масоати 30 квадрат, якхонага ремонти хушроҳак, 220 000 сум. рақамҳои 4396 да ҳозир дӯстон занг занед, боқимонда маълумоташа бигирен. ва дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. 250 000 сомонда шумо 59 метри квадратӣ мехарен, яъне ки дом. квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира ки дар ошёнаи сеюм қарор дорад.
кӯчаи Каримов 15. Каримова 15. Ина қисми дохилкарӣ дорош. ноҳияи Вахш, улица Каримова 15 қарор дорад. арзиш 250 000. ҳоҷатхона адденӣ, баня адденӣ, кухня адденӣ, ду хонаи адденӣ. дӯстон азиза, рақамҳои 6700 занг занед. боқимонда маълумотро аз номи сомонаи Сауди ТВ ай соҳиб мулк пирсон бишем. бача азиз, ай кадом тарафо то чанд сомона хона квартира дар кораи комментария кунед. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. анами доми шумо ҳай, агар ба шарте ки шумо бихаренаш. духонага квартира дар ошёнаи сеюм, масоҳати 45 метри квадратӣ, ноҳияи Фидавсӣ, шаҳри Душанбе, Гравзавод да қарор дорад. дӯстон, дар Гравзавод ай. арзиш ҳолати коробка 277 000 сомонӣ, 45 квадрат, ду хонага коробка. анами домда дӯстон қарор дорад. рақамҳои 0304 боқимонда маълумотоша зангза бигирем. бача азиз, ҳами ма ҳаракат мекунем ки хонаҳоро навор кунем, адресҳои пирра расонем. баъзе нафарои ки мо да хона рой мекунем, гӯш куненда, ҳами адресҳои хонаҳотона пурра рой кунен, ки мо як зайли реклама кунем ки фаҳмои мардум шава. чем сурати қоқ видеонавори тоза рой кунем, ёки омада ай пешнавор мекунем, хушрӯ карда рекламаи зур мекунем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони меҳрубон, 255 000 сомонда шумо метавонед квартира ай 9 километр бихарен. варианта нигоҳ кунед. 255 000 сомон якхонага квартира ки дар ошёнаи якум қарор дорад. масоҳат дар умум 30 метри квадратӣ, як хонаи хушроҳак. ноҳияи Шоҳмансур дохил мешавад. нигоҳ бикунед Душанбера. дар тарафҳои 9 километр аманал қарор дорад. як хонага қисми ҳавлӣ фурӯхта мешавад. дар 9 километр аманал аз роҳи калон 900 метр болотар 255 000. рақамҳои 0028 занг бизанем. бача азиз, ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 168 000 сомонӣ ай. 168 000 сомонда шумо дар этажи чорум масоҳати 43 квадрат мехарен. ина дӯстон ишам варианти просто зури бадай. кадумитон сумтон ранги ма камтаракай варианти беҳтарин. дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода, яъне ки дар Регар қарор дорад. 168 000. рақамҳои 9190 боқимонда маълумотоша бигирен. перегородкаҳо кардагӣ, этажи чорум, якхонага бо хишти пухта, якум маҳаллаи шаҳри Турсунзода ки дар Регари пешина ай 168 савдои соз мешавад. занг занед. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ. 4 комната ҳай, 5 сотиқ замин дорад. ангурбори деҳаи сайроби шаҳри, яъне ки шаҳраки ҳамадонӣ, яъне ки дар Московский қарор дорад. ноҳияи ҳамадонӣ, ангурбоғ мегӯяд. дӯстон азиза, аз дарвоза дар омадан 100 метр боло. деҳаи сайроб, 5 сотиқ замин, битонои хонаҳо рехтагӣ, об дорад, свет дорад, 4 дар хона, баня, кухни дарунда. ғайр аз хонаи главни боз як барак дорад. 250 000 сомонӣ ангурбоғда дӯстон қарор дорад. гирдаш маҳкам, битонои хонаҳо рехтагӣ. рақамҳои 24 34 боқимонда маълумотша
ҳозир дӯстон занг зад бигирен. беҳтарин вариант барои харид кардан ва сохтани хона бо проекти замонавӣ дӯстон. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи наздиҳавлигӣ. хонаи наздиҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки секомнатагаҳай. дар умум 3 сотиқ замин дорад. поёни балнисаи калон ни соҳилӣ шаҳри ҳисор дӯстон. варианти созе бачаҷӣ медонен 3 сотиқ гирдаш маҳкам, ҳавли ҳамвор, ҷойи агарод, хонаҳо ремонтии хушрӯ. ҳисор да қарор дорад. 329 рақамҳои 59 46 аз номи сомонаи Саудо ТВ боқимонда маълумоташа бигирен. дӯстон ҷонтон агардем лайкотона монен, дар канал подписатсия кинен, чизе ки дорен роӣ кинен ё ки омада ай пешнавор мекунем дар якчанд сайтҳо реклама мешавад, аз ҷумла YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ва Facebook ва дигар сайтҳо низ история ҳам мешавад. марамад оиди хона 329 та занг занем бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба 10-умин хонаи наздиҳавлигие ки дар Ленский район қарор дорад. 320 000 сомон ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 5 хона ва 6 сотиқ замин, 2 кухни, 2 баня, анҷомхона, 6 сотиқ замин, об свет, ҳавзи об дорад. бо муомила дорад 320 та. марамад дӯстон варианти созаи оиди хона дӯстон рақамҳои 45 ва 76 аз номи Саудо ТВ. ҳозир дӯстон занг зада масиҳат карда бигирениш. навори мо тамом шид. чизе ки буд ҳамаша навортон кардем. далчи барои реклама ватсап мегзорум роӣ кине ё ки омада ай пеш навор мекунем дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ ка ба зудӣ фурӯхта метем. YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Facebook, Саудо ТВ дар хизмати шумо. ватсап омада роӣ кинен, омада ай пеш хушрука навор мекунем. як талайк монен, дар канал подписатсия кинен, дар комментария ба пеш нависана фуромӯш накунем бача азиз.